13 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи поҷияи поёни ҷамоати деҳоти Боқӣ Раҳимзодаи ноҳияи Рашт бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 54-ро мавриди истифода қарор доданд. иншооти нави соҳаи маориф аз 2 ошёна ва таххона иборат буда минбаъд 780 хонанда метавонанд дар 2 баст дар синфхонаҳои замонавии он таҳсил намоянд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шароити муҳайёшуда баҳои баланд дода наврасонро барои истифодаи босамар аз имконияти муосири таълимӣ, таҳсили намунавӣ ва дӯст доштани ватан ҳидоят карданд. корҳои созандагиву бунёдкорӣ бахшида ба 33-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба манфиати халқу миллат идома дорад. дар тӯли ин солҳо кишвари мо ба як қатор дастовардҳо ноил гардид. истиқлолияти кишвар дастоварди бузурги пешвои муаззами миллат аст. мас ин сулҳу ваҳдат ба кишвари мо созандагиву бунёдкорӣ овард ва мо соҳиби чунин мактаби зебо гаштем. мо як ватан дорем ки номаш Тоҷикистон мебошад. имрӯз шукргузор аз он ҳастем ки зери раҳнамоию сарпарастии пешвои муаззами миллат ҳастем. бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 54 дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳидоятҳои пешвои миллат бо ташаббуси сокини ноҳияи Рашт Муҳиб Бобоҷонов сохта шудааст. бо шарофати истиқлоли давлатӣ дар заминаи дастгириҳои пайвастаи сарвари давлат имрӯз ҳар як сокини ҷумҳурӣ аз ҷумла намояндагони бахши хусусӣ кӯшиш доранд ки дар татбиқи сиёсати иҷтимоии ҳукумати кишвар ва ояндаи дурахшони насли наврас саҳмгузор бошанд. ман шукронаи истиқлол, шукронаи сулҳу салоҳро мекунам ки дар чунин мамлакати орому тинҷ зиндагӣ ба сар бурда истодаем. мо бо ҳамроҳии фарзандонам ба хулосе омадем ки бояд як мактаби таҳсилоти ҳамагунӣ ба талаботи байналмилалии ҷавгӯ бисозем, ба баҳрабардорӣ спорем. сарвари давлат дар суханронияш мегӯяд ки мустаҳкамии пояи давлат мо агар фикрем рӯ ба маориф биёрем. ҳамаи ин ободиҳо, ҳамаи ин созкориҳо ва чӣ қадар роҳҳо, чӣ қадар нақбҳо, чӣ қадар мактабҳои баландошиёна дар Душанбе, хонаҳои дар зери партави роҳбарии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат шуда истодааст. бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 54 дар асоси лоиҳаи муосир мутобиқ ба талаботи байналмилалӣ сохта шуда хонандагон метавонанд дар синфхонаҳои фанҳои химия, физика, биология, технологияи иттилоотӣ ва дигар синфхонаҳо илмҳои дақиқ омӯзанд. дар синфхонаи технология хонандагон бо истифода аз имконияти ҳозиразамон ҳунарҳои гуногунро аз овони мактабӣ аз худ мекунанд. инчунин барои омӯзиши касби дузандагӣ ва ҳунари пазандагӣ синфхонаҳои алоҳида барои духтарон пешбинӣ шудааст. дар таххонаи муассиса барои ба тамрини бадан машғул шудани хонандагон толори варзишӣ сохта шудааст. ҳамзамон ҷавонону наврасон имкон доранд ки дар назди муассиса дар майдончаи варзишӣ ба машқ машғул шаванд. устод айнӣ дар яке аз шеърпораҳои худ фармудааст ки бемактабонро набвад ҳаёте, об аст мактаб, нон аст мактаб. агар мактаб, агар муассиса обу нон ки бошад, бояд мо ҳамагон, бояд хурду бузург, пиру барно аз домани мактаб бояд ки чанг занем, зеро ки ояндаи мо аз мактаб вобастагӣ дорад. давра ба давра алахусус дар моҳи июн 40% музди маоши кормандони соҳаи маориф баланд бардошта шуд. мо омӯзгоронро лозим меояд ки ба таълиму тарбияи насли наврас боз ҳам сидқан камар бубандем. бояд ки мо ба дилсӯзии ҷаноби олӣ дилсӯзона ҷавоб гардонем. ما نسل آینده ساز ملت از افتتاح این بینای زمانوی خرسند و شادمان گردیده برای چنین مکتبی زیبا و زمانوی که دارای تمام تجهیزات دانش آموزی است از راهبر دولت سپاسگزاریم. масоҳати умумии ҳудуди бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 54 1.5 гектарро ташкил намуда саҳни муассиса чароғону сабзкорӣ шуда дар он мутобиқ ба талабот барои фароғати таълимгирандагон имконият фароҳам гардидааст. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба иқдоми соҳибкорони ватандӯст баҳои баланд дода омӯзгоронро ба истифодаи самарабахш аз имконияти мавҷуда ва дар рӯҳияи худшиносӣ ба камол расонидани наврасон ҳидоят намуданд.
امسال به خاطر بلند برداشتن صفت تعلیم زبان انگلیسی در ناحیه رشت 15 نفر آموزگاران جوان از دیگر شهر و ناحیه‌های کشور جلب کرده شدند. زاده ناحیه اشکاشم ختم کننده دانشگاه دولتی شهر خاروق به نام مایانشاه نظر شایب می باشم و در این مؤسسه به حیث آموزگار کار و فعالیت می نمایم. امروز در ناحیه رشت یک بینای زمانوی، یک مؤسسه زمانوی به استفاده داده شد و ما آموزگاران از این شرایط های بلند استفاده نموده خوانندگان را در روحیه خویشتن‌شناسی تربیت می نماییم. با راهنمایی سرور دولت محترم امامعلی رحمان، صاحبکار محیب باباجانوف در کارهای آبادانی ناحیه رشت از جمله بنیاد راه و پل‌ها، مؤسسه‌های تعلیمی، آوردن آب نوشاکی سهمگذاری نموده است. راه دهه پوجه پایان با درازی زیاده از 5 کیلومتر نیز از جانب آنها اسفالت پوش کرده شده است. همزمان صاحبکاران با هدایت سرور دولت محترم امامعلی رحمان عهدهداری گرفتند که توسط بنیاد مهمانخانه و آسایشگاه‌ها در رشد ساحه سیاحی در ناحیه رشت از جمله در دره آوازه‌دار کمراب سهمگذار می‌شوند.